ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба каналмон хуш омадид мегӯям. Нури Дида Тоҷисар. имрӯза влоги мо сар мешавад инанам хеле берун. дӯстони азиз, мо бо ҳамроҳи дадам гудакорам монда маи документ омадем МФЦ барои заявка барои супоридани ИНН ай МФЦ заявка мегирифтем. ба сари ҳамроҳ омадем, бо мерем налогови иннда месупорем ба насиб кардагӣ боша. дадам да талон гирифтан дар корай барои подача вида. агар нашид хай талона мехарам, то чена документошуна худам тайёр мекунем, бе ягон посредник, бе ягон чӣ насиб кардагӣ боша, ҳамара худам давутоз мекунам. бачам соҳибаш ҳаст, қалавур дора иҷо. мега ки буваҷон якта гулут кану, мегай ҳамиҷа. бачаи ман гуфтум не, мумкин нест гул кандан. муҳаммадҷон бефара нашидӣ? хулиган ҳам кепката намебардорӣ ту? я рута нишон буте? бача бача ма имрӯз бефара кардам. пол не документ қатӣ давутоз дорум, пенсионе мерам, соцзащита мерам, МФЦ рафтаистам. и бачам қатӣ май бефара шид, мега ягон чӣ харида наметӣ? дина қатӣ дадам омада будам, ака имрӯз шербача қатӣ ҳамин хайрият телефоно да бозиҳо ҳаста, бозӣ мекунам. бозӣ қатӣ фан кадаистам, медурам коро мабуд мекунам. як ҷода мешина телефон қатӣ оғора саргардон. ина ҳозир бо мерем. пенсионный фонд рафтам, нашоти пособия гудаком наёмадак. барои ҳамин бо гаштам МФЦ омадаистам. гуфтан ки МФЦ да заявленита бинавис. бо гашта МФЦ омадаистем. ку бием чӣ мегаи ҷашбу? барое ки як моҳ зиёд шид. 25 апрел падаваҷ карда будам. ҳоли ягон чӣ нагузашта. хоҳар малакай баъди ман супорид 50 000 гузаронида. нак намедонам ӯ ду гудакшта боша, яташта боша. биё муҳаммад, ина муҳаммадҷон қатӣ мо лифта то хӯрда гаштем. муҳаммад чӣ будааст? муҳаммад чӣ бачам? не, Лимпопо намерем бачам. ай соати 8 саҳарӣ берун биромадаем. ина мо да ҳози соат 3 шидаистай. ҳолиам мо дар кӯчаем. беҳад ҳамин торгови комплекс мада маҳқулай. бачаи ма ҳамин кафтаро да чақай ки агар неметарса пешаш биёям, бо сир мекуна. это кому? это мне? спасибо. бачаҷонам мада гули қоқо падарка кард. бачаҷонам магазини фикс прайс овардаистам. магазин омади бача? магазин. бачаҷони ман ҳамин қабефара шидай, дига ҳуш надорам. дар автобусо дар қучоғам хоб кадаистай. гуфтум бачам и қарак мондай. ҳозир хона мерасем. худо хоҳад. бачаҷон адаб. қатӣ ман як ҷоя бира бачам, инҷа Тоҷикистон нест. ина соатам 4 кардему хона омадаистем. яду кором буд нашид. хай ушда бад мерам. духтарма пага мебарам, пага бо мерем. ина уҷа трасса ҳай. сини Калуга мерафтаги раҳо ҳай. Украина ам нависондаги ҳай. Брянск.
ягон рӯз гудако қати ҳамиҷа пикник омадан дар кора беҳад ҷои хушрӯ. иҷа лой буд, барои ҳамин мо иҷа қати омадем. пакане бачаҷон бес бачам муҳаммадҷон оста бра янима бачам янима бра. ин дига зиқ шида берун. ҳамин имрӯзш қати чипсу колаву хӯрда гашт. мада чипс бихар тамом гуфтак. гуфтум ягон шаурма ягон чиз гирим негуфт. ҳозир мерам ягон авқотш мекунам метим бачама. муҳаммадҷон оста бра бачам. даиҷа боша мо барои ужина дӯстони азиз қуртоб мекунем. я фатир кардам, фатири резонаки хушрӯ бе ята тухм дохтум дар хамираш. я маргарин мегирам ай светофор ҳавай чихеле ки беҳад варақини хушрӯ мекунам. бо мо бимонем дӯстони азиз. қуртобхӯри хонаи мо бием. ина деҷа боша қуртоби мо ҳам тайёр шид. дӯстони азиз мо дар иштиёи таом касони хурдаистанд, шумо дам ҳамчунин. дӯстони азиз дар комментария яду хоҳари меҳрубон мара гуфтанд ки ана тарзи тайёр кардани барги тока нишонтен. барои ҳамин ман сухани хоҳарҷонура дар замин намондумо. тасмим гирифтам ки имрӯз барги ток тайёр кунам. тайёр мекунам, лекин намепазам дар яхдон мемонам. замаражват мекунам. месарубгоҳма овардам, дига фарш намехарам. ана шавҳарма гуфта будам наёварда буд. хай худам ки рафтам худам овардам. акун айҷа пас фақат фаршора худам тайёр мекунам. хонаи хуштоманам дам яду бор тайёр карда будам. ростӣ як хел шунда маъқул шид, як хел шунда нашид. ира хай одаме ки хурда гаштагӣ ҳаваё мефаҳмам беҳад ба маззай. ҳатман тайёр кунен. ина деҷа боша дӯстони азиз. пиёзам хе кубик кубик реза мекунем. гӯшта гузарондем. намак, ҳамаам хе хушрӯ аралаш мекунем. ина ман тайёр кардам. ҳамара аралаш мекунем. намакоша мебинем ва ҳозир ман давомша нишон медиҳам. бо мо бимонем. ина ира ба мегирем хе мегирем. дами ягон косача мегирем ё ки мегирем. инам хеле баклажкара 5-6 мемонем. думакша меканем. баъд инам хеле ҷамъ карда ё баргои ки нав меброян ҳамон вақт мекунем. баъд ина хеле тов метен. ина рост кардам хеле. баъд ай даҳани баклажка медозему. баъд задан мегирем вай таҳда мешинам. ба амхе то даҳанша пир мекунем. сим када пир мекунем. ин уқа қӣ нестай, осонай. ба мегирем. ира ношушта мекунем. ҳозир ина баъди ки баргора мегирем. баъд ҳамара мешӯвем. оби ҷӯш қати об мегардонем. бо мулоими хушрӯ мешавад. баъд зиёдтӣ мондагиша мегирем. инам хеле даҳанша бопӯшонда холодильник дар мемонем. хай як уже ки ҳаво медроя метонен. агар гӯштотон бисёр бошад бисёртар карда ана дар морозилник мемонен. моҳош қатӣ меиста ҳеҷ чӣ намекунам. ман ки камтар кардам начинкаша барои ҳамин нимша гирифтам. дар ҷа ина дурусттар карда ман риштаву сӯзан гузарондам.
ҳозир бо нишон метим чо мекунем. ина даиҷа боша барга мегирем, сини чиша берун мекунем, иша дарун. ина мегирем, гӯшт мемонем қарак, баъд мепечонем. сахт карда мепечонем ки кушода нашавад. ина ҳама хеле карда ҳамаша ҷамъ мекунем якҷода. ина ира бо очам беҳад хушрӯ мепечонам. ба фикрам фаҳмо нишон додам. дӯстони азиз, хоҳароне ки ай ман хоҳиш кардан, як кас не чанд кас ба хотири шумо кардаистам. агар не зимистонда ҳуй кардани будам мондагиша. ина даиҷа боша ман печондум. дӯстони азиз, ҳозир ира мегирем, дутара мегирем. ина хеле ҷое ки чиш дагай ҳардуша ятта мекунем. сӯзани майда гирифтам. ина ҳами хеле мебарем. дар ахири ришта ина ҳами қа мемонам. баъд ина ҳами хеле ҷое ки ина тамом шидагайку ина ира дурун мекунему. ҳами хеле печондан мегирем. шавҳарам ки ҳардумон 3 сол бегудак будем, асабумон ором буд. рӯз дигар ай рӯзе ки гудако омадиян хаймаку як моҳай девона шудаистам. гудако беҳад беадабӣ мекунанд. 3 сол ману шавҳарам бовар кунен асабумон ором буд. рӯзе ки гудако омаданд беҳад асабовайрон. гудако гапа гӯш намекунанд ё намедонам эркагӣ мекунанд. анамора ака дидан мақсад акун хурсандӣ доранд чӣ доранд. ростӣ мо омӯхта нестем. ҳозир 3 сол бегудак чӣ хел нағз буд. ҳозир шавҳарам мега биё мегам гудакоро обратно хонаи очат рӯй кунем, очат нигоҳ на. леки очам на ҷонуш халос шуд. бечора аку хай дам бигира дар дами пириш. аку хай бечора ҳами қасол нигоҳ кард. гудакоро қатӣ дадам аку овардем. 100 офарини ӯ одамое ки 7-8 гудак доранд. якташ биби оишаи духтарбанози оча. ман 2 қатӣ девона шидаистам. хай калони манаку беадаб нест. инаи 2 майдаким беҳад хулиган. як рӯз хонада партофта рафтум дадам амин поён фуромада ки ҳамара тит пит карда партофтян. то документора кофтян ҳамара чапагардон кардян. худам бефара ай документ омадам бо хона янима кардан. ростӣ як рӯз дар 2 бор авқот хай саҳари завтрак монам. ягон чизи ба маззаҳак мепазам, олади, блинчик. барои ҳамин ман хеле то ҳозира омӯхта нашидаистам. шукронаи ҳамин фарзандо хай худо умршона дуроз куна. дигар хай бо ҳамин чиштам омӯхта шида мерем. ҳоли ҳозирашта хай камтар вақт дар курай. ғам кам додан дигар рӯӣ намекунем. дар бармон меистанд. дигар шавҳарам омӯхта шуда бегудако. ина ира дар зербак сабзи қатӣ баробар дохта ира тафт метем. баъд дар вақте ки зербак меҷӯша овуш анамуҷада и мепаза. баъд гирифта мемонем. биринҷа медозем. баъде ки биринҷа дохтем дам дохтанда баъд ирам дар болош мемонем. ҳамин
чанд хай ки оштуна дам метин, ира мамун да болош дам метин. баъд хай мегирен ясса мемонен. баъд хай хеле диден ман дар рӯи ош мондам. ҳам хеле карда аввал ришташа мебурем, баъд ҳам хел мечинен. касоне ки ягон бор кардагӣ нестен, як бор омода кунен ва ҳатман ҷавобашро мада бигӯен ки чӣ хел шумода маъқул шид нашид. бисёр магазинҳо дар ин баргҳо мефурӯшанд, метавонен харидорӣ карда омода кунен. хайр то навори оянда.